ассалому алайкум бародаро. Беджик мегуфтем, ина беджик овардем дар 4 свет. Ина 1 свет, 2 свет, 3 свет, 4 свет. нигоҳ кунед. ҳозираш як корхона, як ресторан, точнее заказ кардагиай мо ресторани Шоҳроҳ. Заказ кардагиай, номошон қатӣ, логотип корхона биёй гуфтагиай. Тайёр кардем одамо. ин хеле бандак дорад. Ина ҳар кадомша ба номаш тайёр кардагием. Беҳад хушрӯ зебо омадагиай. Ина ҳар кадомаш номаш, логотипшон. ина нигоҳ кунед, хеле банди хушрӯ дорад. Мешава ки гардада кашол кунӣ. баъд мешава ира снимат кунӣ, ягон липучка бизанӣ, дар пеши барат бизаниша. На майда як хушрӯакай метавонед шуморам заказ кунед. Марҳамат, арзонай, доставка мекунем. ай 10 дона боло заказ кунед, доставка мекунем ша. Марҳамат. На як свет, на дуюм светаш, светои хушрӯдай, качестваш зурай. ина сеюм светаш, ина чорум светаш. Марҳамат. кадомеда ки дар кора заказ кунед, доставка мекунем. баъд иҷада мо кепка дорем. логотипи корхонатона принт мекунем. кепка ҳастай, фартук ҳастай. ҳар кадомаш 6 свет да. кепкарам 6 свет, фартукам 6 свет. баъд жилетка дорем бо барои зимни вариант. футболкаҳо ҳастай.